озмуни навбатии Шоми деҳот дар ҷамоати деҳоти Регари шаҳри Турсунзода баргузор гардид. Бояд гуфт ки дар ин озмун ҳунармандони тобеи ҷамоати деҳот ҳунарҳои худро пешкаши сокинон гардонида аз тарафи аъзоёни ҳакамон ба огузорӣ карда мешавад. ҳунармандони минтақа эълон шудани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумиро ғамхориҳои навбатии асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон дар ҳаққи ҳунармандон меҳисобанд. дар тамоми ҷумҳурӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабиниҳои фарҳангӣ баргузор гарда истоданд. махсусан мана имрӯз дар ҷамоати деҳоти Регари шаҳри Турсунзода чорабинии фарҳангӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шоми деҳа баргузор гарда истодааст ки дар ин чорабинӣ тамоми маҳаллаҳо, муассисаҳо иштирок варзида истодаанд. Шукронаи истиқлолият, шукронаи ваҳдати миллӣ, шукронаи ин пешвои миллатро намуда бигзор доимо тинҷу осуда ба истиқлолияту ба идҳои бузурги ҷумҳурӣ расоем. ҳамчунин дар ин чорабинии фарҳангӣ хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии тобеи ҷамоати деҳоти Регари шаҳри Турсунзода низ иштирок намуда ҳунари волои худро намоиш доданд. мо дар ин чорабинӣ тамоми намоишҳои ҳунарҳои мардумии ҷамоати деҳотро ба намоиш гузошта мехоҳем дар оянда наврасони мо ин ҳунарҳои мардумиро аз нав эҳё гардонанд. дар ин намоиш мо шоҳиди он гаштем ки дар ҳақиқат занони деҳот ба ҳунари кашидадузӣ, чакандузӣ ва пухтани хӯрокҳои миллӣ завқи баланд доранд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр намоиши ҳунарҳои мардумиро тамошо карда ба кори дасти ҳунармандони маҳаллӣ баҳои баланд доданд. озмуну чорабиниҳои гуногун бахшида ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри Турсунзода идома дорад.